мақомоти Тоҷикистон ва Ӯзбекистон рӯзи 10 июн 36 санади ҳамкорӣ аз ҷумла дар бораи интиқоли бору сафари сокинонро имзо карданд. Ин санадҳо дар ҳоле қабул шуданд ки Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон, бо сафари расмӣ ба Душанбе омад. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар вохӯрии ҳаятҳои ду кишвар гуфт, муносибати Душанбеву Тошканд дар бахшҳои сиёсату иқтисод, фарҳанг ва амният рушд ёфтааст. Шавкат Мирзиёев дар навбати худ таъкид намуд, дар як соли гузашта тавонистанд мушкилотеро ҳал кунанд, ки солҳо монеи ҳамкории дуҷониб мешуданд. Дар Тоҷикистон ба Шавкат Мирзиёев ордени Зарин тоҷ дараҷаи 1 доданд. маросими тақдими он шоми 10 июн дар кохи Борбади шаҳри Душанбе гузашт. баъди он дар ҳамин толор Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев дар барномаи консерти бузург таҳти унвони шоми дӯстӣ ширкат намуданд. бисёриҳо президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёевро маҳбубтарин чеҳраи сиёсии Тоҷикистон мешумуранд, зеро аз аввалин рӯзҳои раёсатҷумҳурияш дар моҳи сентябри соли 2016 ҳамчун раҳбари ислоҳотталаб ва ҷонибдори беҳбуди равобит бо Тоҷикистон зуҳур намуда, аз озодиҳои бештари мардум пайгирона пуштибонӣ мекунад. ҳарчанд ки тибқи гузоришҳо татбиқи амалии ин ислоҳот дар Ӯзбекистон бо кундӣ пеш меравад, дар Тоҷикистон аз ин иқдомҳо хушпазироӣ мекунанд. Мирзиёев сиёсатҳои давраи раҳбарии Ислом Каримов, президенти аввали Ӯзбекистонро аз эътибор соқит намуда, аз ҷумла дар фикри беҳбуди ҷиддии равобит бо Тоҷикистон шуд. сафари давлатии президент Мирзиёев ба Тоҷикистон дар моҳи марти соли 2018 ба як ҳодисаи таърихӣ табдил ёфт. Он замон марзи баста барои рафтуомади озоди шаҳрвандони ду кишвар ва содироту воридоти молу коло боз гардид. даҳҳо ҳазор шаҳрванди ду кишвар имкон ёфтанд, ки баъди наздик ба 2 сола аз аҳволи хешовандонашон дар ду тарафи муқобили марз огоҳ шаванд. раҳбари Ӯзбекистон мухолифати сарсахтона ба сохтмони нирӯгоҳи барқи обии Роғунро, ки соли 2010 дар шакли таҳрими убури масолеҳи сохтмонӣ ва маҳдуд намудани равои тавассути роҳи оҳан ба Тоҷикистон ҷорӣ шуда буд, канор гузошта, ҳамкорӣ дар бунёди нирӯгоҳ, истифодаи захираҳои обӣ ва дигар бахшҳои иқтисод, илму фарҳангро пешниҳод кард. шабакаҳои нақлиёту барқи замони шӯравӣ, ки дар солҳои ҳукмронии Каримов аз кор монда буданд, ба ваҷҳи умум эҳьё хоҳанд шуд. ин масъала дар мулоқоти дирӯзаи раҳбарони ду кишвар матраҳ шуда буд. таваҷҷӯҳи хос ба рушди соҳаи нақлиёт ва долонҳои транзитӣ ҷалб мешавад. мо ба мувофиқат расидем, ки шароити мусоид барои тараққӣ намудани равои роҳи оҳан, автомобилӣ ва ҳавоиро фароҳам орем. раҳбари Тоҷикистон ҳам дар ин бора тафсилот дод. сухан дар бораи 2 сохтмони нирӯгоҳи барқи обӣ дар руди Зарафшон бо қудрати тахминан 320 мегаватт меравад, ки мо бо Шавкат Мирраҳмонович 2 сол пеш ба бунёди он мувофиқат карда будем. дар ҳамин ҳол эҳтимол муҳимтар аз лоиҳаҳои иқтисодӣ эҳёи равобити байни мардуми ду ҷумҳурӣ аст, ки ҳазорсолаҳо канори ҳам зистанд. пешбинӣ мешавад ба зудӣ маҳдудиятҳои давраи коронавирус сабуктар шуда, рафтуомади озоди сокинони ду ҷумҳурӣ барқарор мегардад.